3 апрел дар меҳмонхонаи ҳайат Реҷенси маросими қуръакашии мусобиқаи гранд-слами Душанбе оид ба ҷудо доир гардид. Дар маросими қуръакашӣ намояндагони Федератсияи ҷаҳонии ҷудо, Федератсияи ҷудои Тоҷикистон, Кумитаи миллии олимпии кишвар ва хабарнигорон ширкат варзиданд. Қабл аз оғози қуръакашӣ эълон карда шуд ки Федератсияи ҷудои ҷаҳонӣ ва Федератсияи ҷудои Тоҷикистон барои баргузории мусобиқаи бонуфузи мастерс дар шаҳри Душанбе ба мувофиқа расиданд. Акнун аз 18 росташро гӯям гуфтан каме душвор аст. пеш аз ҳама дар ин ҷо дараҷаҳои вазнӣ хеле зиёд ва варзишгарони зиёде ҳастанд ки тамошояшон ҷолиб аст. албатта барои ман махсусан ҷолиб буд ки баромади Асадуллоев ва Маҳмадбековро бубинам, зеро онҳо аз қавитарин муборизон ба шумор мераванд. ман воқеан бесаброна интизори он ҳастам. Тоҷикистон бисёр кишвари зебо ва манзарҳои дилфиреб дорад. мардум хеле меҳмоннавозанд ва сатҳи ҷудо бошад воқеан таъсирбахш аст. чизе хос ва махсус. ба назари ман танҳо Токио ва Париж метавонанд аз рӯи фазо бо Душанбе рақобат кунанд. хабари имрӯза ки мусобиқаи мастерси Федератсияи байналмилалии ҷудо моҳи декабр дар ин ҷо баргузор мешавад хабари хеле хуб аст. ҳамин тариқ қуръапартоӣ оғоз гардид. ёдовар мешавем ки дар гранд-слами Душанбе ки аз 1 то 3 май баргузор мешавад 240 варзишгар аз 34 кишвари 3 қитъаи олам ҳунарнамоӣ мекунанд. мунтахаби Тоҷикистон аз 40 варзишгар иборат аст ки аз миёни онҳо тибқи таҳлили мутахассисон Эмомалӣ Нуралӣ, Обидҷебов, Муҳиддин Асадуллоев, Сомон Маҳмадбеков, Меҳрзод Суфиев, Лоиқ Қутбиддинов, Абдуллои Орӣ ва Ҷаҳонгир Маҷидов имкони хуби дарёфти медалро доранд. ин мусобиқа аҳамияти калон дорад, зеро ба рушди варзиши ҷудо дар кишвар мусоидат намуда нуфузи Тоҷикистонро дар асари байналмилалӣ баланд мебардорад. ҳамзамон барои варзишгарони тоҷик имконияти хубест то маҳорати худро санҷида таҷрибаи ғанӣ ба даст оранд. бо ташаббуси раиси Федератсияи ҷудои ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Исмоил Маҳмадзоир ҳамаи шароитҳо фароҳам оварда шуда Душанбе барои Гранд-слам 2026 омода аст. миёни духтарон бошад Мадина Қурбонзода, Аҳлия Муминова, Александра Кан ва Виктория Кисилёва ҳам аз зумраи довталабонанд. воқеан Федератсияи ҷудои Тоҷикистон беҳтарин ҳайатро барои ширкат дар Гранд-слам интихоб кардааст. ҳамзамон дастаҳои Фаронса, Русия, Муғулистон, Озарбойҷон, Молдова, Корея, Қазоқистон бо варзишгарони беҳтарини худ ба Душанбе омаданд. ҳайати Узбекистон аз 28 нафар иборат аст, Россия аз 23, Қазоқистон аз 12 нафар, Муғулистон аз 17 нафар ва Лаҳистон аз 9 нафар. Мы ожидаем, конечно же, чтобы наши ребята встали на пьедестал, и так и будет, мы уверены в этом, потому что ребята прошли очень хорошую подготовку, и скоро они себя будут показывать на нашем домашнем чемпионате Гранд-слэм. ба иттилои Федератсияи байналмилалии ҷудо, Гранд-слами Душанбе бо рақобати баланди варзишгарон ва фазои бениҳоят гарми мухлисиаш маъмулу машҳур аст. амалан дар ҳар як вазн варзишгарони сатҳи байналмилалӣ иштирок доранд ки шукӯҳи мусобиқа ва аҳамияти онро дар байни чорабиниҳои солона баланд мебардорад. барои тими миллии Тоҷикистон мусобиқаи хонагӣ имконият медиҳад ки барои натиҷаҳои баланд мубориза баранд ва бо нишон додани сатҳи рақобатпазирии олӣ соҳиби мақомҳои ифтихорӣ шаванд.